Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунӣ хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира қабул кардем, мо дар рӯй кардан ба шумо номер мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастед хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон срочно, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухта, шаҳри Турсунзода, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Фарход, ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи Муъминобод, территорияи Данғара, территорияи Файзобод ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем срочно. ва дӯстони азиз, якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе квартирам ҳастанд, ки аз Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар ва Кӯлоб ва дӯстони азиз тарафҳои Турсунзодам ҳастанд. дӯстони азиз, навор сар мешавад, нархҳошон аз 40,000 сомон то қариб 1 миллион нархи хона ҳастанд ва курси имрӯза бошад 129 сомон. навор сарга марҳамат рафтем. мегзарем ба эълони аввалини имрӯза. дӯстони азиз, ба шумо якум эълона тавсия метавем устои Фасад. дӯстони азиз, мақсад ки як командаи хуб ҳастанд, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. дӯстони азиз, устои Фасад. дӯстони азиз, ё айни ҳол дар тарафи шаҳри Кӯлоб ҳастанд. агар ки дигар шаҳр ноҳиёдам дар кор бошад, яъне ки омада мақсад ки кортона буд мекунад. дӯстони азиз, опти коришон чандсолаи корӣ аст, таҷрибаи коришон чандсолаи корӣ аст. дӯстони азиз, устои Фасад, агар хоҳед маҳсулот аз худашон, агар хоҳед аз шумо, яъне инаш бо маслиҳат мешавад. дӯстони азиз, нархшам бо маслиҳата, шумо дар рақамошро санг мезанед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. дӯстони азиз, и акора мо чандсола реклама мекунем, усулам реклама карда будем. дӯстони азиз, метавонем ки бо маълумотҳои бештар ва аниша аз рақамошон гиред. ҳамин наворҳое ки дидестем, дӯстони азиз, ин ҳамин устои ҳамин корҳои худшона, мақсад ки ҳамин корҳоро худшон кардаги ҳастанд. дӯстони азиз, устои Фасад. бо дӯстони азиз, бо дигар наворҳошам дорам, ки агар шумо хоҳед, ба шумо равон мақсад мекунам. ин ҳамин рақамҳои дӯстони азиз, рақамҳои 0333, рақамҳои дастӣ ва ватсапшон марҳамат занг занед. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. дим квартираи фурӯшӣ ҳастед. дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр пеши масҷиди Ҷумъахонӣ. дӯстони азиз, дар пеши мақсад дом, дар пеши квартира, мактаб, садиқ, бузовча, ҳамаи дӯстони чирош ҳаста, ҳамаи шароитош муҳайё. духонага квартира ҳастае, ки дар 4 ошона қарор дорад, 55 квадрати метр. боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. дӯстони азиз, ҳама чиз дорад. дӯстони азиз, боз мақсад ки кухниша мегӯяд адела мегӯяд, яъне студия мегӯяд кардаген. дӯстони азиз, 55 квадрати метр, ҳоҷатхона, баня ҳамашон адел ремонтҳои замонави кардаги аст. бо инчунин подвали 3 бассейн дӯстони азиз дорад. кухниша мегӯяд, яъне студия кардаген. дӯстони азиз, яъне ки студия мегӯяд кардаген. хоб дӯстони азиз, об сиёд мегӯяд постоянно, боз отоплениям доштае. обшим ҷои беҳтарӣ, ҳамаи шароитош муҳайё бачаҳо. нархшам нархи дастрас, 640,000 сомон гуфтаистам. боз муомила савдои хуб мешавад бачаҳо. дар 4 ошона ҳастае. духонага дӯстони азиз, 55 квадрати метр. хонара бо тамоми санъаташ, дӯстони азиз, яъне ки тайёр кардаги ҳастанд ва яъне ки ремонтшам жилет кардаги нестанд. дӯстони азиз, ҳамаи таҷҳизотҳои барои зиндагӣ мекардаги ҳамаи чизаш ҳастае. кондитсионер, телевизор, мақсад ҳама чи обшим ҳастае. чӣ хеле гуфтам, муомилааш муомилаи хуби хуб бачаҳо мешавад. мақсад нархша чӣ хеле гуфтам, 640,000 сомон бачаҳо нархи квартира бо муомила савдои хуб мешавад. рақамҳои поёмда, рақамҳои дастӣ дӯстони азиз кор мекунад. рақамҳошон ватсапам дорам, марҳамат срочно занг занед. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. дӯстони азиз, дар байни хонаҳои мо якта мотоцикли фурӯшӣ ҳастае, ки срочно якта техника аст. ҳамира хайрус гап срочно набуд, ба худи дар видеои хонаҳо мондем. дӯстони азиз, ҳамин мотоцикл мақсад ки 7000 сомон аст, бо муомила дорад, срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз, мотоцикл 200 куба аст, мақсад ки ҳолаташ беҳтарин, қарор дорад дар Қизилқалъа. нарша мега 7000 сомон мега, бо мақсад ки муомила савдои хуб мекунем, мега срочно пул дар кора. дӯстони азиз, рақамҳои дастӣ дар поёни видео мондаги аст. адресаш Қизилқалъа, территорияи шаҳри Бухта бачаҳо, 200 куба аст, мотоцикли фурӯшӣ. 7000 мега бачаҳо бо муомила савдои хуб мешавад, срочно фурӯшӣ. касоне то ки мехаред, марҳамат занг занед, маълумотои бештараш аз рақамҳои поёмда гиред. мегзарем ба 4 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастед. дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, кӯчаи Сомониён, чораҳаи Файзобод, срочно фурӯшӣ. духонага квартира ҳастае, ки дар 6 ошона қарор дорад, 48 квадрати метр.
дӯстони азиз доми нав аст ремонтшава ремонтҳои на ҳуҷҷатхона ошхона баня кухни дӯстони азиз душабой ва кухни гарнитури замонавиам дорад ремонтшава ремонти беҳтарин замонавӣ дӯстони азиз нархи квартира мега 421 000 сомонӣ аст бо муомила савдои хуб мешавад мега соҳибшон срочна фурӯше шаҳри ваҳдат бачо кӯчаи сомониён чораҳаи файзобод доми нав дӯстони азиз метавонед ки бо маълумотҳои бештарша гиред рақамҳои поёна занг маълумотша гиред мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода Регар ориентири бачо Регар Сити мега соҳибшон духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад доми 13 ошона аст 50 квадрати метр дӯстони азиз духонага квартира дар дуюм ошона доми 13 ошона 50 квадрати метр дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш ремонтҳои замони дӯстони азиз бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад срочна фурӯши аст ҳуҷҷат мегад техпаспорт дорад нархи квартира 365 000 сомонӣ аст бо муомилаи савдои хуб мешавад барои ман занг занед мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор назди бозори Само духонага квартира аст ки дар панҷум ошона қарор дорад 40 квадрати метр боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои замонави дӯстони азиз кардагия чӣ хеле гуфтам бачо дар шаҳри Ҳисор дӯстони азиз 8 микрорайон назди бозори Само духонага квартира дар панҷум ошона 40 квадрати метр нархи квартира 295 000 сомонӣ аст бо муомилаи савдои хуб мешавад дар рақами поёнда занг занем маълумотша гирем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ Ленский район дӯстони азиз ҷамоати Зайна мега соҳибшон яъне ки деҳаи Виҷдон дӯстони азиз ҳамахел маълумотҳо соҳибшон аст аз ҷамоати Зайна дӯстони азиз Зайнаобод деҳаи Виҷдон 3 сотиқ замин маҳсулот дорад бачаҳо ки ду хонача кардагӣ аст ки карока беремон нархаш ҳамагӣ 150 000 сомон аст бо муомила савдо дошта ду дар хона бачаҳо 3 сотиқ замин хобгӣ дошта одамо зиндагӣ дорад нархаш 150 000 сомон бо муомила савдои хуб марамад занг занед мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ назди бозори Корвору парӯи мағозаи 7 ахтар дӯстони аз ҷош ҷои нағза мега срочна фурӯшӣ сехонага квартира аст ки дар 13 ошона қарор дорад 53 квадрати метр дӯстони азиз сехонага квартира дар 13 ошона доми 16 ошона аст 53 квадрати метр доми худаш обши 16 ошона аст дар 13 ҳамаш қарор дорад дӯстони азиз 53 квадрати метр бо ҳама шароитҳои зиндагӣ лифт мегад пазитияни кор мекунад дӯстони азиз об светча мегад пазитияни ҳастай дута мегад кондитсионер дорад дута дига дӯстони азиз шифонерам дошта як диван як қолин дӯстони азиз ҳамин чизое ки мақсад гуфтагиам меистад ай бисёр чоша метиҳад нархи квартира 550 000 сомон бо муомила савдои хуб марамад занг занед мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ назди масҷиди муфтӣ дӯстони азиз 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки бо свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни коридор дӯстони азиз ҳоҷатхона ва чизаш ҳам дар берун ҳам дар дарун дӯстони азиз обшим хай бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегад мақсад ки таъмини назди мактаби навда дӯстони азиз десен чӣ хел хона ремонтҳои фасон кардагӣ аст нархаш 850 000 сомон аст бо муомила савдои хуб дорад нархи ҳамин хона ки десен 850 000 сомон бо муомила савдои хуб мешавад маромад занг занед мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони аз шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтепа ҷамоати Тоҷикобод дӯстони азиз 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки бо коридор ошхона баня кухни аловхона обшим хонаи зимистона ҳама чиз бачаҳо дорад қати хонаҳои зимистона кади хела хоб дӯстони аз обсед ҳастай баня паня ва кардагӣ аст гирди хона маҳкам ремонтҳои замонавӣ нархи хона 760 000 сомонӣ аст бо муомила савдои хуб мешавад дар рақамҳои поёнда занг занед маълумоти пора барнеша хитон гиред мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дар деҳаи Чумтол 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ аст ки банияшам ҳаст дӯстони азиз хона барои зиндагӣ мешавад ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст дӯстони азиз ноҳияи Муъминобод деҳаи Чумтол аз рӯи калон мегад 500 метр мегад боло
خب دوستان عزیز نقشم مگه 70,000 سومانی گفته هستیم با خواهی خطی خیچون زنگ بزنین مثلا که با معامله میکنه التماس میگه در حد اینترنت زنگ نزنین فقط دامای کن کردین دوستان عزیز 70 تا با معامله میشد مرا زنگ زنین از شما خواهش که لایک را زنین اورو تا آخرش تماشا کنین میگذاریم بعد 12 حوالی فروشی است دوستان قرار دارد در نویه دنغره در دهه دوستان از شهبور گفتگی است صاحب شما دوستان عزیز 4 سوتیق زمین فروخته میشود سروشنا فروشی نرخش همگی 40,000 سومانی دوستان عزیز با راه کلان میگد نزدیک میبوشه میگد حوالی نویه دوستان دنغره شهبور قرار داشته مقصد سروشنا فروشی از زمین چیشون خب دوستان عزیز رقم شمردگی هست میتونه که زنگ زنین معلومات پورا و انیشه همشه از سویبشانگری مرامت سروچنا میگذاریم با 13 حوالی فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در نویه فرخورد در بالای شنبه بزرگ گفتگی است صاحب شما 8.5 سوتیق زمین محصول است دوستان که فوندامنتوی گیداش همش ریختگی است بوشه بپیمید قوم خرید سنگ آوردگی هست دوستان عزیز مقصد که بیتونی ریختگیشون میکرد مقصد که 10 متر چند قای بوز درختونی میوردی هندم هسته او میگه در نزدیکیش هست مکتب میگه لابی راه داد دوستان عزیز نقش میگه 70 تا میگه هم جوی سومگیری میگه انیقش میگه 68,000 میگه میشه دیگه یگون سوم ارزون میشه جوی سومگیریش 68 تا 22 در رقم پومدا زنگ زنه میگذاریم با 14 حوالی فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر کلوب در قطعه ششم میگه صاحب شو شهر کلوب قطعه ششم دهه چمنزار دوستان عزیز 5 سوتیق زمین محصول دارد که گیردش محکمه مقصد گیردنوانش تون کم ترک محکمه و گیردشته ادامو زندگی دارن شهر کلوب قطعه 16 دوستان عزیز حجت اب سوید میگه هست مکتب هم هسته نرخش میگه 35 تا دوستان 35 رسومان است بو قطعه چون کم میزنین گیردشته ادامو زندگی داشته مرا زنگ معلومات چختون گیرین میگذاریم با 15 حوالی فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر کلوب در محله زرین کوه دوستان عزیز 5 سوتیق زمین محصول دارد که همگی نرخش 90,000 سومانی است دوستان عزیز باز معامله داشته دوستان عزیز مقصد که اجازت ساختمان همه چی میگه دارد دوستان عزیز نزدیکی بازار مکتب میگه هسته 5 سوتیق دوستان عزیز زمین است گیردشته آدمو زندگی دارن نرخش 90,000 سومانی است با معامله سودایی خوب داشته خب دوستان عزیز یک خانه میگه دارد دوستان عزیز با خیختون زنگ زدن پرسین این بود نوری امضای ما خود دوستان عزیز تا ویدیو بعد خدا نگهدارتون